барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, оиди парвозҳо аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон ба Россия суҳбат мекунам. Видеоро бо диққат та охирша тамошо кунен ва ба дигарорам низ равон кунен. ба ҳаматон як чиза хотиррасон мекунам. касое ки мехоҳанд проверка кунанд виездошон ба Федератсияи Россия кушода ё ки маҳкам, дар рақамҳое ки рӯи экран даҳаст ватсапшда муроҷиат кунен, проверка мекунам ва дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонам, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. бисёре аз тамошобино савол пешниҳод мекунанд ки оё рост аст парвозҳо аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия баста мешаванд ё ки дигар парвозҳо баста шудагиянд. Саволҳо бениҳоят зиёданд. ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам, тамошобинони азиз, ягон намуд қарор буромадагӣ нест оиди қатъ гардидани парвозҳо миёни Тоҷикистон ва Федератсияи Россия. танҳо як ширкати ҳавопаймоии русӣ S7 парвозҳои худша муваққатан якчанд вақтаина қатъ гардонидагиаст ва дигар парвозҳо, яъне ки Уральский авиалинии ва Somon Air парвозҳои худшона ба мисли пештара ба анҷом расонидастанд. Юсуф нависондаст: салому алайкум акаи Сорбон, чанд рӯз ман метавонам баъди вуруд ба Федератсияи Россия берегистратсия дар кӯча гардам? Чанд рӯз ҳақ дорам аз рӯи қонун? баъзеҳо мегӯянд 15 рӯз. роста яками илтимос ҷавоб бигин. бале бародари азиз, ҳар як шаҳрванди хориҷие ки вориди Федератсияи Россия мешавад 15 шабона рӯз муҳлат дорад ки регистратсияи худша тоғрӣ кунад. Сиёвуш Қурбонов нависондаст: салому алайкум акаи Сорбон, дар як корхона официални кор кардастам, ягон фоида дорад? официални гуфта чиро дар назар дорӣ? яъне ки патентат қонунӣ боша? агар бале ба фоидаи Хитай дар рейдҳо корот намегиранд ва проблемат намешавад ва ту боз имконият дорӣ ки ба ҳамун корхонае ки айни ҳол кору фаъолият кардастай трудовая договор кунӣ, яъне ки шартнома бубандӣ ва ирам барои ту плюс мебоша. оянда метавонӣ ки аз ҳисоби ана ҳамин ту пенсия бигирӣ. Фарух Азизов нависондаст: салому алайкум акаи Сорбон, мегуфтанд ки билети ҳарбӣ 25200 сомон маълум шудагӣ, ин рост мебошад? метавонем харида? як хел акаҳо меган фиребай, бе ҳамушам мебаранд, меган посух интизорум. акаи Сорбон, пешакӣ раҳмат, худованд нигаҳбонат боша. бале бародари азиз, ин ростае, вале ба дарсҳои вайнӣ мебаранд, сафар барот мекунанд. вақте ки пула пардохт мекунед шумо дар банк ва тӯли як моҳ рафта дарсҳои вайнӣ мехонед, баъди як моҳ соҳиби вайни билет мешавед. Додарбек нависондаст: салому алайкум акаи Сорбон, аз номи Саидҷон, пешакӣ раҳмат, сози хуби патенти ман 25 май тамом мешавад. ман метавонам накунам хона рафтанда вез маҳкам мекунанд? 25 май маҳкам шава, агар ту моҳи сентябрда хона наёӣ бародар, маҳкам намешавад. мисол 25 май вақте ки патенти ту тамом шид срокаш ва ту то 1 моҳи июна ё ки то 5 моҳи июна бигарди биёи Тоҷикистон, ягон проблемат намешавад бародар. боз ҳамин нависондаед Турдиқулов, ҳамёдам патент накунам, фақат регистратсия кунам меша? илтимос ҷавоб интизорем, раҳмат. дар ҳолате ки агар ту вақте ки Федератсияи Россия ворид мешавӣ дар аэропорт, намун мигратсиони картаи ту работа нависондагӣ боша, ҳатмӣ ва зарурия патент доштани ту. ҳоли бисёр нафаро фикр мекунанд ки дар ягон ҷо кор накунӣ агар патент доштан зарур нест. ин фикр хатое бародаро. дар ҳоле ки мигратсиони карта работа нависондагӣ кор мекунӣ ё ки намекунӣ, ту бояд патент дошта бошӣ. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман студенти курси дуюми Федератсияи Россия мебошам. студентский билет ҳама ҳуҷҷатом ҳаст. агар ман ба ватан равам, маро аблава меқапад ё ки не? илтимос ҷавоб диҳед. бояд билет харам? пешакӣ раҳмат ака. не бародари азиз, ба хизмат даъватат намекунанд. анамун студентский билетат метавона ки шоҳид шава барои аз даъват ба хизмат озод буданат ва боз барои страховкаи худат метавонӣ ки вақти омаданат аз ҳамун донишгоҳе ки мехонӣ
якта маълумотнома бигирӣ ки ту дар ҳақиқат айни ҳол хондестаи ҳамунҷада. Каримов нависондаи въезд месанҷидагиёра номери Москвашона рӯӣ кун. Номери Москва надоранд ва бародар, ҳамуя номер доранд. Марат нависондаи якаи сорбон авиарейсҳои Русия тарафи Тоҷикистон парвоз мекарда бошанд. Маҳкам бошанд, аниқша дар YouTube партои илтимос, шаҳри Санкт-Петербург, рӯзи 18 март. Бале бародари азиз, парвоз мекунанд. Чихеле ки ман дар аввали навор фаҳмондам, ширкати S7 танҳо парвозоша маҳкам кардагиае. Маҳмуд нависондаи салом алейкум ака, мо дар хориҷаем. Оё агар мо да поиска бия, падару модари моро ба ҷавобгарӣ мекашанд? Оё ин қонунӣ аст? Ҷавобро интизорем. Ҳатман ҷавоб диҳед. Агар дар ҳолате ки поиска омад ва падар ё модари ту имзо монданд дар ӯ, бале ҳатмияй ва зарурияй омадани ту. Дар ҳоле ки агар дар поиска имзо мондагӣ набошанд, не бародари азиз, ҳеҷ кас ба ҷавобгарӣ кашида намешавад. NH нависондаи салом алейкум бародар, ич хел мешавад, рейсҳо атминид шавад, суми билет баргардонида намешавад. Бародари азиз, и услуга, яъне и условияра ширкатҳои русӣ мондагианд ки агар рейсҳо маҳкам шаванд, пули билет баргардонида намешавад, вале дар ҳоле ки кушода шиданд аз сари нав ба ҳамун билетҳо метавонед ки парвозҳои худтонро ба анҷом бидиҳед. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи худмона ҷамъбаст мекунем ва ҳатман дар канали мо обуна бишед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.